солҳои охир баҳри рушди соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар мамлакат садҳо адад толору маҷмӯа ва майдонҳои варзишии солимгардонӣ бунёд мегарданд, ки дар онҳо ҳамарӯза ҳазорҳо нафар одамон ба машқу тамрин ва обу тоби бадан машғул мегарданд. вале мутаассифона дар баробари сохтани иншоотҳои гуногуни варзишӣ инчунин аз мадди назар дур мондани майдонҳои варзишӣ, ки солҳои пеш сохта шуда буданд, ба чашм мерасад. ба ин мисол шуда метавонад варзишгоҳи деҳаи меҳрободи ҷамоати деҳоти сарвати истиқлоли ноҳияи Кушониён, ки тӯли солҳои зиёд аз мадди назари масъулин дур мондаву ҳолаташ рӯз то рӯз харобу валангортар мегардад. дар ҷамоати мазкур ин ягона варзишгоҳе мебошад, ки қаблан ҳама намуди мусобиқаҳои варзишӣ ва дигар чорабиниҳо маҳз дар ҳамин ҷо баргузор карда мешуд. ҳоло бошад, аз ин майдони варзишӣ чизе боқӣ намондааст, ба ҷуз аз хору алафҳои худрӯи бегона, ки аз он танҳо чорвои сокинон истифода мебаранд. гуфтан мумкин аст, ки дар чунин шароити номусоид дӯстдорони варзиш наметавонанд дар вақтҳои холигӣ ба дилхоҳ намуди варзиш машғул шаванд. як сол пеш мо гурӯҳи эҷодии шабакаи варзиш аз ҳолати ташвишовари ин варзишгоҳ гузориши таҳлилӣ омода намуда будем, вале мутаассифона масъулин аз бепарвоӣ то ҳол дар ин самт ягон чора наандешидаанд. ҳарчанд мо кӯшиш кардем, ки бо соҳибмулк ё мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Кушониён вохӯрда дар бораи ин варзишгоҳ маълумот пайдо намоем, вале мутаассифона ин ба мо даст надод. ҳамин гуна вазъияти нохуб дар варзишгоҳи марказии ноҳия низ ҷой дорад, бахусус ҷойҳои нишаст. гузориши Парвизи Хуршед барои барномаи иттилоотии хабар аз ноҳияи Кушониён.